салому дуруд мухлисони футбол. Умедворам ки якояки шумо сеҳату саломат ҳастед ва таби хушу борида доред. Вале агар табатон на чандон хуб бошад, шумо бо суроға хато накардед, зеро мо дар чанд дақиқаи навбатӣ табатонро борида мекунем. Месси, Мбаппе, Агуэро, Абамеянг, Кавани, Ибрагимович, Неймар ва Погба ин бозингаронро чӣ бо ҳам алоқаманд мекунад? Онҳо футболбоз ҳастанд ва албатта дар карьераи худ ба ҳолатҳое дучор шуданд ки лаҳзаи 100%-и голзаниро истифода карда натавонистанд. Дар ин видео лаҳзаҳоеро ҷамъоварӣ кардем ки вақте футболбозон дар лаҳзаҳои голзанӣ ба хатогии хелам дағал роҳ медиҳанд ва ба мақсад намерасанд. Видеои мо ба ду қисм ҷудо мешавад. Қисми якуми он чӣ тавр бозингар дар ин ҳолат гол зада натавонист. Қисми дуюм бошад сад афсӯс ки бозингар гол зада натавонист. Инак рафтем. Раим Стерлинг дар Лигаи Чемпионҳои соли 2020 дар бозии зидди Лион гунаҳкори асосӣ баҳри бохти дастааш гардид. Абдураҳим аз мавқеи хело мувофиқ натавонист ба дарвозаи холӣ гол занад. Дарҳол пас аз ин лаҳза Лион голи сеюми худро заду ба даври навбатӣ роҳ ёфт. Онҳое ки он шаб ба ғалабаи дастаи фаронсавӣ ставка монда буданд, маблағашон 15 маротиба бештар шуд. Ҳамааш бо шарофати он ки дар 1x ҳамин гуна коэффициентҳои баланд пешниҳод мегарданд. Вале муҳимтар аз ҳама 1x ба ҳамаи обуначиҳои нав бо промокоди тачфут дар аввалин пардохт то $100 бонус медиҳад. Маълумотҳои зарура дар комментария. Фурсатро аз даст надиҳед. Дар давоми карьераи худ Агуэро тасдиқ кард ки ӯ яке аз беҳтарин бомбардирҳо дар таърих аст. Вақте дар ҷаримагоҳ туп ба пояш мерасид, ӯ ба рақибонаш раҳм намекард. Вале ҳолатҳое буданд ки ҳатто ӯ ба хатогии дағал роҳ додааст. Дар бозии зидди Челси ӯ аз имконияти 100% истифода карда натавонист. Бернарду Силва партофти олӣ анҷом дод ва ба Агуэро лозим буд аз 1 метр ба дарвозаи холӣ тупро равон кунад. Вале ӯ ин корро карда натавонист. Бернарду Силва пешакӣ аллакай ин голро ҷашн мегирифт, вале гуфти рӯсҳо Агуэро ӯро кайфалом кард. Ҳатто Гвардиола натавонист эҳсосотҳои худро нигоҳ дорад. Эдинсон Кавани ҳам мисли Агуэро яке аз беҳтаринҳо аст, вале ӯ ҳам ба чунин ҳолатҳои ногувор дучор шудааст. Ҳамаи рақибон дар қафо монданд, ҳатто дарвозабон. Марҳамат ба дарвозаи холӣ гол зан, аммо не, Эл Матадор хост рақибонашро хурсанд кунад. ҳанӯз чанд сол пеш Ливерпул он дастае набуд ки метавонист ба рақибонаш ба осонӣ 4-5 гол занад. ҳамлагарони даста лаҳзаҳои голзаниро хуб истифода карда наметавонистанд. Ана далел Старич дар бозӣ бо Челси корро анҷом дод ки ба ақл рост намегирад. ҳимоятгарони Челси бошанд ба Старич боварӣ доштанд, бинобар ин ба қафо бар нагаштанд. Ба он боварӣ доштанд ки Старич гол зада наметавонад. Дар ҳайати Челси ҳам бозингароне буданд ва ҳоло ҳам ҳастанд ки дар истифодаи лаҳзаҳои голзанӣ аз Старич кам нестанд, вале як нафар аз байни дигарон фарқкунанда буд – Альваро Марата. ҳамлагари испаниро дербоз ба он мешиносанд ки ӯ пои каж дорад, аниқтараш лаҳзаҳои 100% голзаниро истифода карда наметавонад. Чӣ тавр аз чунин масофа одам метавонад гол назанад? Агар ба ҷои Марата дарахт мебуд, инҷо гол мешуд, зеро ба Марата лозим буд ки ҳеҷ кор накунад. ҳамин хел туп ба ӯ расида метавонист дохили дарвоза шавад. Ин бача аниқ бетақдир аст. Вернер ҳам мисли Марата аст. Лукаку ҳам ба худаш монанд нест. Чунон ба назар мерасад ки мавқеи ҳамлагари марказӣ дар Челси лаънат карда шудааст. Вале Марата ҳам дар мунтахаби Испания ҳамин гуна бомбардир аст, дар даруни нохунак. Ана барои чӣ Ювентус бо 75 миллион евро Влаховичро харидорӣ кард? Шумо мисли Марата ҳамин гуна ноудобаро ҳастед? Агар чунин набошед, пас инро тасдиқ кунед. Кани бинем кнопкаҳои лайк ва подписатсияро дуруст пахш карда метавонед ё не? Ба пеш мо ба шумо боварӣ дорем. вақте ҳамлагар аз пои дарвозабон тупро мегирад, ин ҳамеша ҳолати хело хатарнок аст. дар бештари ҳолатҳо ин бо гол анҷом меёбад. ба Абамеянг ҳам чунин имконият даст дод, вале ӯ аз хурсандӣ худро идора карда натавонист ва бо сар ба тарафи номаълум зарба зад. Абамеянгу Маратау Старич як тараф истанд, ҳатто легендаи Фаронса Тьерри Анри аз мавқеи хуб гол зада натавонист. бо ҳамин қисми дуюми барномаро оғоз мекунем ва чӣ тавре ки онро ном гузошта будем, сад афсӯс ки бозингар гол зада натавонист. ин лаҳзаҳои хело зебое ҳастанд ки мутаассифона бо гол анҷом наёфтанд. Килиан Мбаппе ба Ламела бахилӣ кард ки чаро ҳамлагари Тоттенхем бо зарбаи Рабона гол зада тавонисту ӯ тол ин корро накардааст. бинобар ин ҳамлагари фаронсавӣ кӯшиш кард то ин корро анҷом диҳад. дар як ҳамла ба ӯ фурсати хело муносиб даст дод то ӯ бо зарбаи Рабона гол занад. мутаассифона зарбаи зебои ӯ дохили дарвоза нашуд. агар ин зарба гол мешуд, пас ин бешубҳа яке аз зеботарин голҳо дар таърихи футбол мегардид. Неймар ҳам намоиш додани худро хело зиёд дӯст медорад. ӯ бо як техникаи зебо аз як рақиб гузашт, баъдан аз рақиби дигар. сипас ӯ хело ҳам зарбаи зебо зад ки мутаассифона туп якчанд сантиметр дур аз дарвоза аз майдон берун шуд.
умуман футболбозони бразилия ҳамеша бо техникаи баланди худ ва финтҳояшон фарқкунанда ҳастанд. беҳтарин аз байни бразилиҳо дар техника ва финт албатта ки Роналдиньо буд. он тавре ки ӯ аз футболбозон мегузашт, ин санъати алоҳидаи футбол аст. беҳуда Роналдиньоро мӯъҷизакор намегӯянд, вале дар баъзе ҳолатҳо ҳамаи финтҳои ӯ аз пушти гол зада натавонистанаш барбод мерафтанд. дар ин ҳолат ӯ бо финти зебо аз паткат гурехт, якчанд нафарро гузашта дохили ҷаримагоҳ шуд ва тӯбро аз болои сари дарвозабон партофт, аммо дар охирон лаҳза рақиб тӯбро аз назди дарвозааш дур кард. ҳатто бидуни гол ҳам ин амали Роналдиньо арзандаи таҳсину офаринҳо аст. яке аз шогирдони Роналдиньо Месси ҳам баъзан вақт мисли ӯ рафтор мекунад. ӯ дар роҳ ба сӯи ҷаримагоҳ бо якчанд ҳаракатҳои оддӣ ҳамаи ҳимоятгаронро пушти сар кард, вале гол зада натавонист. тӯб якчанд сантиметр дур аз дарвоза берун аз майдон шуд. бисёре аз сармураббиҳо ба шогирдонашон такрор ба такрор мегӯянд ки ба зебогӣ аҳамият надиҳанд, муҳим натиҷа ба даст ояд, вале Бензема баъзан вақт ин маслиҳати мураббиҳояшро фаромӯш мекунад. мисол дар бозӣ бо Базел ӯ хост бо пушти пояш зарба занад, вале тӯб ба сутуни болоии дарвоза бархӯрд. ана ҳамин тавр ёрдамчиҳои Анчелоти ба ҳоли Ҳоҷи Карим хандиданд. ҳоло бошад мо яке аз ногувортарин хатогиҳои Зиданро ба шумо нишон медиҳем. Зидан ба ҷаримагоҳ даромад, бо финти хоси худ ҳимоятгарро фиреб дод. Зизу ҳатто дарвозабонро гузашт, вале дар лаҳзаи муҳимтарин мувозинатро гум карда зарбаи хато зад. Пари Сен-Жермен дербоз мехоҳад нимҳимоятгар Пол Погбаро харидорӣ кунад. ин аҷиб аст, зеро Погба вақтҳои охир таоман хуши ҳунарнамоӣ кардан надорад. ба фикрам роҳбарияти ПСЖ ҳолам лаҳзаҳои зебои Погбаро дар давраи ҳунарнамоиаш дар Ювентус тамошо мекунанд, зеро дар ҳайати дастаи Туринӣ Погба яке аз беҳтаринҳо дар мавқеи худ буд. мисол ӯ мисле ки бо кӯдакон бозӣ мекунад, ҳимоятгарони Интерро фиреб дод. ҳимоятгарони яке аз беҳтарин дастаҳои Аврупоро, вале дар ин лаҳза ба ӯ маҳорати зарбазанӣ нарасид, то ин ҳамлаи зеборо бо гол анҷом диҳад. ҳама медонанд ки Ибрагимович метавонад қариб аз дилхоҳ мавқеи голи зебо занад. дар яке аз ҳолатҳо ҳамлагари шведӣ бо усули қайчӣ зарба зад. ин лаҳза метавонист ба қатори зеботарин голҳои Златан ворид шавад, агар тӯб дохили дарвоза мегардид. мутаассифона он ба сутуни дарвоза бархӯрд. Интери 10-солаи аввали асри 21 яке аз беҳтарин дастаҳои аврупоӣ буд. ба он нигоҳ накарда ки ту мухлиси кадом даста будӣ, ҳунарнамои онҳоро тамошо кардан ҳамеша ҳаловат мебахшид. биёед як бозигузории онҳоро тамошо кунем. Гатузо аз якчанд бозингарони рақиб гузашт ва ба Кака партофт кард. Кака дар навбати худ бо партофти хело зебо тӯбро ба Ҷеннаро баргардонд, вале Гатузо ин ҳамлаи зебоеро ки худ созмон дода буд, бо як зарбаи начандон хуб ва бидуни гол анҷом дод. дӯстон, дар комментария нависед ки шумо кадом бозингарро бетолеҳтарин меҳисобед. албатта мо онро дар назар дорем ки ба фикри шумо лаҳзаҳои голзаниро бештар аз ҳама барбод медиҳад. ҷолиб хоҳад буд фикрҳои шуморо фаҳмидан. бо ҳамин таом бо шумо буд канали Футбародарон ва ман Берӯз Артиков. хайр то барномаҳои дигар.